11 июн дар шаҳри Алмаато бо ташаббуси консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин мусобиқа оид ба гӯштини тоҷикӣ гӯштингирӣ ба ифтихори 30-солагии барқароршавии муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон инчунин таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор гардид. Дар ин хусус ба Амидховар дар консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Алмаато хабар доданд. дар чорабинии мазкур беш аз 100 нафар меҳмонон аз ҷумла аз Ассамблеяи халқҳои Қазоқистон, роҳбарон ва фаъолони марказҳои фарҳангӣ, донишҷӯён, муҳоҷирони меҳнатӣ, ҳамватанони бурунмарзӣ ва беш аз 28 нафар гӯштингирони касбӣ аз Тоҷикистону Қазоқистон иштирок намуданд. ғолибони мусобиқа бо медалу ифтихорномаҳо ва сертификатҳои пулӣ барои ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм бо маблағи 100,000, 50,000, 30,000 тенге мукофотонида шудаанд.